Марама 30,000 сомон Honda Serve соли бароишаш 2000 сол ҳастае ки мотори гашта сӯзишфурӯш газ, бензин ва гази Евро-4 дорад. Бачо Honda Serve солиш 2000 солае. Мошинча состояниш созай нархи арзон кати мудесян срочни ага мегӯяд мақсад ки фурӯшия. Дӯстони азиз, балношам хая ки бигем на навай, на безебай, балнош миёна астае, коробкаш дӯстони азиз механикае. Мошин хелае ки бигем ки як даст гаштисае. Вариантҳои Алиширам мегӯяд мебинем. Алишам агар ки боша вариант пешкаш кунен ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ боз муомила дорад. Мошин утил дорад, фақат ки документош буд шудагиа. Honda Serve 2000 сол, мотори 8 бензин ва гази Евро-4 дорад. Коробкаш механика. Дӯстони азиз, мошин срочнага. Вариантҳои Алиш боша маромат пешкаш кунен. ва дӯстони азиз, дута рақамҳои дастии Россия аста. Якумаш рақамҳои дастии Россия 75 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои дастии 04 инаш там дӯстони кор мекунад. Обшим як шуда ватсап, якташ рақамҳои дастия. Обшим ҳардуш рақамҳои Россия, рақамҳои Тоҷикистон надоранд. Honda Serve 2000 сол бо нархи 30,000 сомонӣ бо муомила дорад. Мошин хай консонедор бигем, аки мошини ягон бо ягон расход мекунад. Дӯстони азиз, мошинчане ки нархи арзон кати астае, мошини бландак, мошин дар ноҳияи шаҳри Туз. Касоне ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гиред. Маромат срочно.